нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. чистона биёе коди телефони ман чанда? чистона биёе калити парк даст кияд? бачо чистона биёе таваққи оши ман чанд биринҷ дорад? бачо чистона биёе таваққи оши ман чанд биринҷ дорад? чистона биёе духтаро гундошка мекунад ё памада? чистона биёе таманно айфаридун чанд сол калонад? чистона биёе духтарда гул метиҳад ё пул? бачо чистона бикои биёе духтара кадом корша ҳуҷ кардан метонед? нозша ё қалинша? бачо чистона биёе куртова ба фатир мекунад ё ба хиле? фаҳмидан ҳама чистон гӯш шуда чистона биёе падари чистон кия? бачо чистона биёе тарбуз калона ё кулби ба мазая? чистона биёе дар таги мос борон занеса ё бад? бачо чистона биёе мияги хондеса ё лайло? бачо чистона биёе коди телефони ман чанда? чистона биёе калити парк даст кияд? бачо чистона биёе таваққи оши ман чанд биринҷ дорад? бачо чистона биёе таваққи оши ман чанд биринҷ дорад? чистона биёе духтаро гундошка мекунад ё памада? чистона биёе таманно айфаридун чанд сол калонад? бачо чистона биёе духтарда гул метиҳад ё пул?